дарозии рагҳои хунгард дар бадани инсон ба 100 000 километр баробар аст. аз ҳама мушаки боқувваттарин дар бадани инсон забон мебошад. устухони инсон аз оҳан 5 маротиба мустаҳкамтар аст. дар давоми ҳаёт пӯсти бадани инсон тақрибан 1000 маротиба иваз мешавад. бо чашмони кушода адса задан ғайриимкон аст. одамони дорои чашмони кабуд дардро зиёдтар ҳис мекунанд. ҳар як инсон дар як сол тахминан 2500 маротиба аз ҳоҷатхона истифода мекунад. дар вақти парвоз дар самолёт мӯйҳои инсон 2 маротиба тезтар дароз мешаванд. ташаккури зиёд ки ин навори моро тамошо намудед. аз шумо хоҳиш мекунем дар шабакаи мо обуна шавед, лайк монед, дизлайк монед ва ба дигарон наворҳои моро ирсол намоед.